13 соле ки дар Макка зиндагӣ карданд, адади мусулмонҳо ангуштшумор буд, кам буданд. Бинобар ин вақти соли ҳаштуми ҳиҷрӣ, яъне 2 сол пеш аз вафоташон, сураи Наср, умуман баъди фатҳи Макка сураи Наср нозил шуд. Баъзе уламо ки охирин сура, балки вай соли, яъне ки 10-уми ҳиҷрат нозил шуд, сураи Наср аст. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا. Вақте ки насри нусрати Аллоҳ таоло мебиёд, кушоиши Аллоҳ таоло мебиёд, одамҳое мебинӣ, ки гурӯҳ гурӯҳ ислом мебиранд. Аммо пеш аз ин чӣ? Як нафар, як нафар ислом қабул мекарданд, як нафар, як нафар. Пайғамбар са салам меҳнат карданд, як кас, як каса даъват мекарданд. Доиҳо, олимҳоям ҳамин хел як кас, як каса даъват карда, мардумро фаҳмониданд. Яъне осон нест, лекин кардан дар кор, чунки як одами шиа ақидаи аҳли суннат валҷамоата қабул кард, як одами суфӣ, бутпараст, пирпараст, қабрпараст он ақидаи ботилиша тарк кард. Ба кадом чиз, ба кадом хотир? Ҳамин илмдоро буданд, ки онҳое даъват карданд, фаҳмониданд, ҳақро, ботилро баён карданд. Бинобар ин барои тамоми аҳли илм воҷиб аст, ки ҳақро ба мардум баён кунанд. Ин кори дунё, моли дунё, пули дунё аз сари миллиардҳо одамҳо монд, рафт. Ҳамми ҳаминҳо ба дунё омаданд, пул ҷамъ карданд, зиндагӣ карданд, рӯзе рафтанд. Ва хотиррасон мекунам, ки рӯзи қиёмат ба забони, ба даҳони одамҳои илмдор лаҷоми оташин зада мешавад, касе илмро нарасонда.